ҷавонон нерӯи бузурги нигаҳдорандаи таърих, тамаддун ва урфу одатҳои ниёгон буда яке аз омилҳои асосии таъмини рушди давлат ва ҷомеа ба ҳисоб мераванд. ояндаи насли нав бояд ба таври ногузастанӣ ба вазифаҳои ҳифз, рушд ва эҳёи кишвар алоқаманд буда вориси таърихӣ ва фарҳангӣ бошанд. оромиву шукӯҳи ҳар як давлату миллат аз ҳар як шаҳрванди он вобаста аст, махсусан аз насли ояндасози кишвар ҷавонон. ҳамин аст ки имрӯз барои омӯзиши донишу малака дар факултети ҳуқуқшиносии донишгоҳи миллии тоҷикистон шароити мусоиди таълимӣ фароҳам оварда шудааст ва донишҷӯён аз ин имконияти таълимӣ истифода бурда дониши худро такмил медиҳанд. дар факултети ҳуқуқшиносии донишгоҳи миллии тоҷикистон 10 кафедраи тахассусӣ ва 1 кафедраи забонҳои хориҷӣ фаъолият менамоянд. ҷараёни дарсӣ бо 3 забон сурат мегирад ки пеш аз ҳама ин бо забони давлатӣ ки аксарияти донишҷӯён рағбати дар гурӯҳҳои тоҷикӣ хонданро доранд, инчунин дар гурӯҳҳои забони русӣ ва дар гурӯҳи забони англисӣ. дар гурӯҳҳои забони англисӣ ки ба мақсади аз барнамоии донишҳои ҳуқуқӣ бо забонҳои хориҷӣ ташкил гардида ва мақсади дар оянда муаррифӣ ва ҳифзи манфиатҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мебошад, имрӯз фаъолият намуда истодааст. ҳукумати тоҷикистон дар раванди татбиқи сиёсати давлатии кадрҳо ба масъалаи баланд бардоштани мақоми ҷавонон фаъол гардонидаи нақши онҳо дар ҳаёти ҷомеа диққати ҷиддӣ медиҳад. ин нуқта имкон медиҳад ки ҷавонон дар тамоми корҳои сиёсиву фарҳангӣ ва иқтисодиву иҷтимоӣ фаъол бошанд то тавонанд аз уҳдаи вазифаҳои бардӯштдоштаи хеш бароянд. ҳар як тараққиёте ки ҷомеаи инсониро фаро мегирад ва шароити зисту зиндагии инсонро беҳтар мекунад, зиндагии имрӯзаи ӯро аз дирӯз хубтару боз сабуктар мегардонад, ҳатман заминаҳои муайяни илмии худро доро мебошад. ҳеҷ як тараққиёт ва рушд бидуни заҳмат, талошҳо ва дар ҷои хушку холӣ ба вуҷуд намеояд. дар баробари талош кӯшиш кардан ҳамчунин зарур аст ки дар муассисаҳои илмӣ таълимӣ шароити дурусти кор, фазои илмӣ мусоид фароҳам оварда шавад, яъне заминаҳои моддиву ташкилии кор низ бояд ба роҳ монда шавад. барои ташкили дурусти кор дар самти машғул шудан ба фаъолияти илмӣ китобхонаи электронӣ, китобхонаи анъанавӣ, синфхонаҳои компютерӣ, синфхонаҳои бо таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз шуда, инчунин пайваст бо шабакаи интернет, ҳамчунин омӯзгорони пуртаҷриба ва собиқадор барои донишҷӯён ва мутахассисони ҷавон, яъне он шахсоне ки дар ҷодаи фаъолияти илмии касбӣ қадамҳои нахустинро мегузоранд, шароити хуб фароҳам оварда шудааст. тавре маълум аст яке аз омилҳои асосии рушди ҳар кишварро дар қатори дигар арзишҳо ҷавонон ташкил медиҳанд. аз ин рӯ сиёсати давлатии ҷавонон ҳамчун самтҳои муҳими рушди ҷомеа мавриди баррасии давлату ҳукумати Тоҷикистон қарор дорад. ҷавонон бояд хуб дарк намоянд ки тақдири ояндаи халқу давлати Тоҷикистони соҳиби истиқлол бар дӯши онҳост. ин рисолати бузург, яъне ҳифзу ҳимоя ва обод кардану ба наслҳои оянда ба мерос гузоштани сарзамини аҷдодӣ ва ватани азизи хеш аз масъулияти бузурги ҷавонон вобастагӣ дорад ва ҳар яки мову шумо вазифа дорем ки ҳамеша ба хотири таҳкими ваҳдати миллӣ, пойдорӣ ва устувории давлати соҳиби ихтиёри худ, густариши фарҳангӣ, худшиносиву худогоҳӣ ва ватандӯстӣ кӯшишу талош намоем.